бонуи пурҳунар ва ҳаҷвинигори шинохтаи тоҷик Гулбаҳор Ғафурова дар саҳифаи шахсияш дар Инстаграм аз азоби бехонагию, дарбадарӣ ва иҷоранишиниаш шикоят кардааст. ин ҳунарманди машҳур мегӯяд муддати 20 сол мешавад ки ӯ дар рӯи саҳна буда барои рушду нумӯи ҳаҷви тоҷик саҳми худро мегузорад, вале то ҳол хонаи шахсӣ надорад. Ба гуфти худи ҳунарманд, дар вақташ бо ваъдаҳои зиёд Гулбаҳор, Муқимҷон ва Сулаймонро ба кор даъват карда буданд, вале аз ин сегона ба Муқимҷон ҳукумати вилояти Суғд ва ба Сулаймон вазорати тандурустӣ хона дода бошанд ҳам Гулбаҳор аз мадди назар дур монда то ҳол азоби бехонагию иҷоранишинӣ мекашад. Вақте ки мо даъват кардам, мо гуфтам ки ҳаматон ҳамин се кас мо даъвати будем, Муқимҷон, ман, Сулаймон. Хайр мана Сулаймон аз тарафи тандурустӣ хонадор шуд, Муқимҷон хайр ҳукумати вилоят додам. Лекин ягона ман дар ҳамон се касе ки мо даъвати шудем, ягона ман ҳамин иҷора ба иҷора гаштем. ягон маҳаллаи Хуҷанд намондааст ки ман он ҷо иҷора нишаста бошам. айни ҳол дар шаҳри Қайроқум зиндагӣ карда истодам, вале соҳиби хона хонаашро фурӯхта нест. намедонам боз ба куҷо равам, мегӯяд ҳаҷвинигори шинохтаи тоҷик Гулбаҳор Ғафурова. аз рӯи гуфти худи ҳунарманд, вай борҳо оиди ин масъала ба ҳукумати вилояти Суғд ва ба шаҳри Гулистон бо мактуб муроҷиат кардааст, вале ягон натиҷа нест. Гулбаҳор Ғафурова дар баробари ҳаҷвинигори шинохта буданаш ҳамчунин алочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва зиёда аз 20 сол мешавад ки дар пешрафти фарҳангу санъати тоҷик саҳми арзандаи худро мегузорад. ин бонуи ҳунарманд мегӯяд ки аз он ки мардум ӯро мешиносанд ва заҳматҳояшро қадр карда ҳурмату эҳтиром мекунанд, шукрона мекунад, аммо бо маоши ночизе ки мегирад ягон имконияти хона харидан надорад. Гулбаҳор Ғафурова маҷбур шудааст ки рӯ ба мухлисонаш оварда аз кулли ҳамватанон хоҳиш намояд ки ӯро дастгирӣ намоянд то соҳиби манзил гашта аз азоби иҷоранишинию дарбадарӣ халос шавад. ман аз ҳамватанони азиз хоҳиш мекардам ки барои ман як камдаргап дастгирӣ кунам, ёрӣ диҳам ки ман ҳамин кӯбаи фақирона ки дар инҷо ман иҷора зиндагӣ мекунам соҳиби ҳамин хона шавам, бо писарчам дар ҳамин ҷо зиндагонӣ кунам. умедворем ки муштариёни сомонии оилатиҷӣ нисбати тақдири ин бонуи ҳунар бетараф намонда ба Гулбаҳор Ғафурова дар харидани хона кӯмак мерасонанд.